салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашда мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментари фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Астраҷи караван аст бародаро. соли 2004 сӯзишвориш бензини холӣ, кузов универсал, объем 1.8 инжектор, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. мошин бародаро тоза, матоъ коробка хадови 100%, ягон камбудӣ надорад, фақат мешини ҳайл мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Рашт, нақша 70,000 сомон мега. харидори аниқ боша, бо камтар муомила дорад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед. мошини навбатӣ бародаро ВАЗ 2199 ҳасташ, соли 2004, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. чӣ хеле ки навода мебинем, мошин бародаро маълума ки беҳад тозаи. матоъ коробка хадовишам соза, 4 та балони нав дора, аккумуляторшам навай, утилизатсия кардагия 1 сола ҳуҷҷат дора. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне Калхозобод, нақша 19000 сомон мега. касоне харидор бошад, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. ва касоне мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Уралхати бародаро, чӣ аз Тоҷикистон ба Русия, чӣ аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақамҳои рӯи экранда ватсап аста, метавонед ки муроҷиат кунед. мошини навбатӣ бародаро Приора ҳасташ, солиш 2010 сол, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро 4 та балони нав дора, утилизатсия, ҳуҷҷат, ҳама чизе дора, рул гидравалик бародаро. мошин состояниш бениҳоят хубай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 25500 мега. ахирон нақша дига арзон намешидай. илтимос мега беҳада занг назанед. касоне ки харидори аниқа биё мега ай пеш мошина бина. мошин ягон камбудӣ надорад. бародароне ки харидор ҳастед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. ВАЗ 2114 ҳасташ, соли 2004, сӯзишвориш газ бензин, кузов хечибек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро нахадо ҳамаш 100% кор мекунад. дарош центр замок, балонош бародаро размери 16. мошин қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, нақша 21 та мега. харидори аниқ боша, биё мега мошини ай пеш бина, маҳқул бо камтар муомила дорад. касоне харидор бошед, рақамҳои рӯи экранда занг занед. ва дастгирия бародаро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини навбатӣ бародаро Hyundai Porter ҳастай, грузовой, соли 2002 сол, состояние мошин нахаду 100%, ягон камбудӣ мега надорад.
ягон мошинхари ане боша, мега ягон усто дошта боша, бигира биёй ҳама ҷо проверка кана, гаранти хати мошин мега 100%. Камбудиш танҳо ҳуҷҷатош пӯчидагӣ, дига ягон камбудӣ надорад. Қарор дорад дар ноҳияи Данғара нақша 68 мега бо камтар савдо мешавад. Бародарони харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. اعلان نوبتی بازار زمین فروشی است. زمین قرار دارد در شهر دوشنبه، ناحیه فردوسی، کوچه گلپروران، طرف پختکار. 2/6 сотиқ замин аст бародаро. Гирди замин ҳамаш маҳкам, фундамити замин маъни хонаҳо рехтагӣ ай. Об свет дора, ҳуҷҷатҳошам бародаро 100%. Нархи хонара 220,000 сомон мега, бо камтар муомила дора. Бародароне ки харидор ҳастед, барои маълумоти паррактар ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. ин буд бародари якчандта мошин ва чизе ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихел мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтане ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешрави мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.